نامه خانشی رومانی زمین پدران بابی هشتم. دلاور ба қамишкапа наздик омада дид ки дар дарун чароғ месӯзад. Надаромад. ӯ ҳоло бо аброр рӯбарӯ шудан намехост. Намехост ки шумшакли вайро бинаду ба вай ҳарф занад. ӯ аз пеши капа гузашта ба сӯи роҳи калон равона шуд. вале боз ба қафо ба тарафи канал тоб хӯрд. ӯ ҳоло ба куҷо рафтан ва чӣ кор карданашро намедонист. дилаш пуралам буд. худро дар назди адолат гунаҳгор ва назди мардум шарманда мешумурд. агар он мактубро ман аз қабати куртаҳо намеафтондам, балки ин ҳол рӯй намедод, фикр мекард ӯ. акнун ҳоли духтар чӣ мешавад? амаки Ҷамолбек чӣ фикр мекарда бошад? мардум чӣ мегӯянд? пагоҳ ҳама мефаҳманд ки он мактуб дар асл ба кӣ навишта шуда буд. эҳ, адолат, ту чӣ кор кардӣ, а? диловар аз як ҷиҳат шодӣ мекард ки духтар маҳз ба ӯ мактуб навишта будааст, лекин боз бо ҳамин сабаб алами вай зуртар мешуд ки вай он мактуби беҳад азизро эҳтиёт кардан натавонист. ин андешаҳо гаштаи ӯ баргашта дили пурдарди диловарро сахт мефушурданд ва ӯ барои ором кардани худ чорае намеёфт. риштаи хаёлҳои пешдарпечи ӯро садои гупур-гупури суми асп канду диловар ба қафояш баргашта нигоҳ кард. дар рӯшноии хираи моҳ дид ки шахсе аспсавор ба сӯи роҳи калон меравад. ин кӣ бошад? фикр кард диловар. асп албатта аз они колхоз аст. раис дар ин бевақтӣ ба ҷое намеравад. пас он савор магар аброр аст? аброр ягона аспи колхозро савор шуда гурехт. диловар саросима аз қафои савор давид ва садо дод: аброр, ист, ман ба ту гап дорам. аброр лаҷоми аспро кашида истоду гуфт: ман ба ту ягон вақти дигар гап мезанам. хайр, диловар. вай аз нав лаҷоми аспро сар дод ва акнун асп чорхезкунон пеш медавид. номард ки буд, номардиашро кард. гуфт худ ба худ диловар ва баргашта ба сӯи қамишкапа равон шуд. ба раису Машрабов хабар доданд дар кор. роҳравон фикр мекард диловар. аҷабо, имшаб дар қишлоқ ҳамин қадар моҷаро шуду раису ҳисобчиаш хабар надоранд. наход аз абар-абари сагҳо ҳам бедор нашуда бошанд. ё ин ки бедор шуданду аз ҷои гарм хестан нафорид. наход Нусратхоҷа ба ҳамин дараҷа одами бепарво бошад. нисфи колхозро сел барад ҳам майлаш. диловар ин дафъа ба қамишкапа наздик омада дид ки дуд баромада истодааст. даромадгоҳи капа ба даҳони танӯр монанд буд. дуду оташ аланга мезад. диловар чолокона курпаҳои сухтаистодаро аз даруни капа кашида ба берун ҳаво доду зуд ҷомадону сумкаи худро гирифта баромад. ба ду остини нимтанаш алав расида буд. месӯхт. диловар ҷомадону сумкаро ба замин партофта нӯги остинҳояшро саросема ба зери қанотҳояш зер карда алавро хомӯш кард. пас ба сари курпаҳои сухтаистода давид. қамишкапа ки то ҳол аз берун дуд бароварда меистод, якбора гуррост зада ба сӯхтан сар кард ки аз дур ба гулхани бузург монанд буд ва атрофро рӯшноӣ мекард. оташ бо насими шабона забона зада ба хеле масофа дароз мешуд. диловар бо ҳарос нигоҳ кард ки мабодо ба капаҳои ҳамсоя оташ нарасад. ҳарчи капаҳои ҳамсоя дар масофаи нисбатан дуртар буданд ва ба онҳо хавфи сӯхтор таҳдид намекард. диловар пораҳои аз сӯхтор наҷотёфтаи курпаҳоро дар як ҷо ғундошта ҷомадон ва сумкаашро ба наздаш оварду як лаҳза гаранг шуд ки боз чӣ кор кунад. гулхани азим
ҳанӯз гуррост зада месӯхт ва Диловар аз он чашм наканда фикр мекард, ки Аброр якбора чанд ҷиноят содир карда гурехт. вале ӯро кӣ медорад? ба Нусратхуҷа хабар додан дар кор, ба милитсия хабар додан дар кор, гуфт худ ба худ Диловар ва ба хонаи раис давид. вале боз фикр кард, ки сӯхторро ба ҳоли худ гузошта ба ҷое рафта метавонад. ҳамсояҳоро бедор кунад чӣ? ҳама ба воҳима меафтанд, ки хуб нест. шояд Идрис ҳанӯз бедор бошад. ба хотир овард Диловар. вай ману амаки Ҷамолбегро ба хонааш таклиф карда буд. шояд амаки Ҷамолбек низ он ҷо бошад. Диловар давида ба хонаи Идрис рафт. дар хона чароғ набуд. Диловар як дақиқа истода фикр кард, ки ӯро бедор кунад ё на. бояд бедор кунад. бигзор мардум аз ҷиноятҳои Аброр саривақт хабардор шаванд. ӯ дар хонаи Идрис оҳиста дарашро куфта буд, ки аз дарун садои хоболуде шунида шуд. Кист? Ин ман, Диловар. ҳозир. Идрис зуд чакманашро ба сари китф партофта, занҷири дарро аз дарун кушод ва худаш берун баромад. вай аллакай ҳис карда буд, ки боз як фалокат рӯй додааст. Диловар воқеаро мухтасар ба Идрис фаҳмонид. ана ин аст кори мусичаи бегуноҳ, гуфт Идрис ба сӯи Гулхан нигариста ва пурсид. ба раис хабар додӣ? ту тез рафта Нусратхуҷаро бедор кун, мо оташро хомӯш мекунем. Диловар ба сӯи хонаи раис давид. Идрис амаки Ҷамолбек, Розиқ ва дигаронро бедор карда, барои хомӯш кардани оташ даъват кард. Нусратхуҷа дар оғоши зеварой ба хоби маст рафта буд. ӯро бо тақтақи дар занаш бедор кард ва баъде аз хоб бедор шудан ҳам дарҳол дарро накушод. дар ин бевақтӣ кӣ омада бошад, фикр мекард Нусратхуҷа. аз он сӯи дарё куне, ба хонаи ӯ ҳар гоҳ аз он тарафи дарёи Панҷ меҳмон ояд, баъд аз нисфи шабӣ ё қариби саҳар меомад. бинобар ин Нусратхуҷа гумон кард, ки шояд ин меҳмон аз он сӯй бошад. пас Диловар будани шахси даркӯбандаро фаҳмида, тааҷҷуби раис боз ҳам зиёдтар шуд, ки барои чӣ вай ин қадар бевақт дари ӯро мекӯбад. ӯ хабарҳои Диловар овардаро шунида гаранг шуд. ҳаргиз чашмдор набуд, ки Аброр бемаслиҳати вай ин қадар кор мекунад. хуб, ман ҳозир мебароям. хаболуд, гуфт ӯ ва баъди чанд дақиқа сару танашро пӯшида баромад. вақте ки Нусратхуҷа ва Диловар ба ҷои сӯхтор расида омаданд, аллакай қамишкапа пурра сӯхта алангаи оташ фурӯ нишаста буд ва мардони қишлоқ бо калан хок партофта болои оташро мепӯшониданд, то ки шамол пош дода ба ҷойҳои дигар набарад. ҳама хомӯш буданд. бо вуҷуди дар гирди оташ истодани мардум, дар байни худ ва раис як нав сардии ногувореро ҳис мекарданд. барои Нусратхуҷа забон кушода чизе гуфтан ниҳоят душвор шуда буд. вай бо азоб сулфае карду пас гуфт. мардум, наход мондед, ки вай оқи падар ҳамин қадар кор карда равад. боз мо гунаҳгор будем дия, раис, ҷавоб дод Идрис. албатта, гуфт Нусратхуҷа, шумо ва ман ҳамаи мо гунаҳгорем. ӯро ба милитсия супурдан лозим буд. раис, шумо як гап мезанед, ки гуфт амаки Ҷамолбек. гӯё пештар Аброрро тамоман намешонохта бошеду вай нав ҷиноят содир карда бошад. бале, гуфт Нусратхуҷа, ман Аброрро пештар ҳеҷ намешинохтам ва ӯро як муҳоҷир гуфта ба колхоз қабул кардам. агар шумо дар хусуси гузаштани ӯ чизе донед, ба мо гӯед, ба милитсия хабар медиҳем. милитсия то аз вай хабар меёбад, ки вай 3 бор аз дарёи Панҷ мегузарад, гуфт Идрис. инашро ман намедонам, гуфт Нусратхуҷа ба осмон назар духта. аз тарафи шарқ рӯз кабуд шуда меомад. Нусратхуҷа
ба Диловар гуфт, ки чизу чораашро гирифта аз қафои ӯ биёяд. Диловар як ба амаки Ҷамолбек саволомез нигоҳ карду хомӯш истодани ӯро дида ба раис гуфт: хуб шудааст, бо шумо меравам. Зеварой аллакай хонаро ғундошта руфта барои нишастан курпачаҳо густурда буд. вай аз Диловар рӯй панаҳ накард, баръакс ӯро бо чеҳраи кушод ва лутфу марҳамат қабул намуд. Диловар қадду қомати расо, чашмони зебои бодомӣ ва рухсораҳои кулчамонанди Зеваройро дида беихтиёр суханони дар ҳаққи ӯ гуфтаи Аброрро ба хотир оварду хандид. тағои Нусратхоҷа занаш нозой бошад ҳам сар намедиҳад, барои он ки шабҳо танҳо хоб кардан наметавонад, хунук мехӯрад, мегуфт Аброр. Не, Аброр, ту гапро нафаҳмидӣ, дар дил бо вай баҳс мекард Диловар. тағои Нусратхоҷа ба қавли Урунов заршинос ва одамшинос аст. аз Зеварой бар ин зан ҷудо шудан осон нест. Нусратхоҷаро шояд ки чашмони хумори Зеварой ҷоду карда бошанд. Зеварой хеле танозу ҷавон менамуд ва бо сухани ширину нозу адоҳояш таваҷҷӯҳи ҳар мардро ба худ мекашид. вай аслан аз кӯҳистони Муъминобод буда ба Нусратхоҷа бева расидааст. ӯро дар 14-солагиаш ба як бои пир дода буданд, ки зани чаҳоруми вай ба шумор мерафт. шавҳари 62-сола бо вай ҳамагӣ 3 сол зиндагонӣ карду дар соли аввали инқилоби Бухоро аз олам чашм пӯшид. Зеварой дар синни 17-солагӣ аллакай бевазан шуда буд. баъд аз 40 рӯзи вафоти бой, додари 50-солаи ӯ Абдураҳмон як шаб Зеваройро дар хонае танҳо ёфта ба вай дарафтод ва ба зудӣ ба худ зан карда гирифт. Зеварой акнун зани сеюми Абдураҳмон ҳисоб меёфт. вале пас аз чанд моҳ, ҳанӯз аз вафоти бой 1 сол нагузашта, Абдураҳмон низ кушта шуд. ӯ бо ташвиқоти одамони амири гуреза ба муқобили ҳукумати шӯро ба ғазвот рафта буд. дар кӯлоб аз шикамаш тир хӯрда мурд. сипас Зеваройро осмачиҳо гирифта гурехтанд. баъд ӯ ба отряди аскарони сурх асир афтод. ӯро ба сағирахонаи Душанбе ба сифати ошпаз ба кор фиристоданд. ана ҳамин тавр ӯ дар Душанбе бечораҳолона зиндагонӣ мекард, ки ба Нусратхоҷа вохӯрд. Зеварой ба назди Диловар дастархон андохта чою нон овард ва Нусратхоҷа ба вай ширчой фармуд. фурсате пас Машрабов аз дар даромад. ӯро Нусратхоҷа сари роҳ бедор карда омада буд. раис ба вай як пиёла чой дода моҷарои Аброрро нақл кард ва пурсид, ки чӣ бояд кард. як акт сохта ба милитсия додан дар кор, гуфт Машрабов, вагарна ба мову шумо гап расиданаш мумкин. ин маслиҳат ба раису Диловар низ маъқул афтод. Машрабов қаламу коғаз гирифта як акти дарозе иншо намуд, ки дар он ҳама ҷиноятҳои Аброр як ба як номбар мешуд. акт чунон сохта шуда буд, ки Аброрро аз гуфтаҳои Диловар ҳам зиёдтар сиёҳ мекард. дар поёни акт ҳар се имзо гузоштанд. ин ҳуҷҷате шуд, ки милитсия дарҳол аз пайи вай саг мешавад. мамнунона хитоб намуд Нусратхоҷа. вай мехост, ки аз ҳамин фурсат ҳам истифода карда дили Диловарро ба худ гарм кунад. лекин ту додар ногаҳон ба туту гузашта, раис ба Диловар гуфт: акнун як ғайрат мекунӣ. амаки Ҷамолбек албатта аз сабаби бадном шудани духтараш ғамгин аст. мумкин ки тарсида ё хафа шуда ҳатто аз ин ҷо кӯчида равад. бинобар ин илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ бояд кард. ту ба духтари вай хонадор мешавӣ. Диловар хомӯш нишаста андеша мекард, ки ба ин таклифи ногаҳонӣ чӣ ҷавоб диҳад. вай
ҳаргиз чашмдор набуд, ки раис дар ҳамин рӯз аз хусуси хонадоршавии ӯ ин тавр ҷиддӣ гап мезанад. ба ин гапҳо андак барвақттар неми раис пурсид Машрабов: ҳоло ғурбати Аброрро яктарафа кунем? Сабаби ин ғурбатҳо ҳамон духтарак аст, гуфт Нусратхоҷа. ӯро ба шавҳар диҳем, ҳама осуда мешавад. Зеварой ба косаҳои чинӣ ширчой овард. Машрабов зуд бархоста аз дасти ӯ ду косаро гирифта, якеро ба раис ва дигарашро ба Диловар доду бо шӯхӣ гуфт: янгаи Зеварой, ба ман равғани зардро зиёдтар андохта биёред. Раис бар ин хасисӣ накун. ба шумо равған зарар дорад, фарбеҳ мешавед. Гӯён хандида рафт Зеварой. Рост мегӯяд. Бе ҳамин ҳам чарбу баста истодаӣ, шӯхӣ кард Нусратхоҷа. рӯзи дароз дар идора мешинӣ, ақаллан барои ҳавохӯрӣ як ба саҳро намебароӣ? бисёр танқид накунед, раис, гуфт Машрабов. боре ки ман мекашам, ба 3 шутур бор кунед, кашида наметавонад. кори ҳисобу китоб ҳазл не. Зеварой ба як косаи дигари махсус барои Машрабов ширчои серравған оварду дода: марҳамат, маро дуо кунед, гуфт. илоҳо ба ту ман бар ин як йигитро насиб кунад, дуо кард Лутфулло Машрабов. намуред шумо бо ҳамин дуоятон, хандида гурехт Зеварой. кош ки як писар ёбеду як тӯй хӯрем, раис, гуфт Машрабов дар рӯ ба рӯи Нусратхоҷа нишаста. шумо дуо кардан гиред, як гап мешавад, бо дили нохоҳам ҷавоб дод Нусратхоҷа. ба вай ҳазлу шӯхиҳои Машрабов дар хусуси фарзанд хуш наёмад, зеро ки Нусратхоҷа ҳоло дар бораи фарзанд аз ҳама чиз камтар фикр мекард. ҳар се хомӯшона ба ширчои косаҳо нони бисёре пора карда хӯрданду баъд аз болояш боз як пиёлагӣ чойи кабуд нӯшида ба дастархон фотиҳа хонданд. баъд раис ба Диловар рӯ оварда гуфт: ман ин актро гирифта ба Қурғон меравам. шумо дар саҳро дар сари кор бошед. агар заҳбурковиро зудтар тамом накунем, ба кишту кор дер мешавад. ман имрӯз бо Рафиқ Урунов ва вакили наркомзем маслиҳат кунам, балки аз ҳоид боз муҳоҷир овардан зарур мешавад, чунки имсол дар колхоз замин бисёру одам кам шуда истодааст. истед ки раис капару Аброр сӯзонда бошад, акнун ҷойи хоби Диловар куҷо мешавад? пурсид Машрабов. табелчии моро дар зери осмон мемонед? муваққатан дар як хоначаи мо хуфту хез мекунад, гуфт Нусратхоҷа бепарвоёна. бадтар ягон хона месозем. онҳо бархоста аз дар баромаданд. боби нӯҳум. дар гирдугирди замини нав заҳбурковӣ дар авҷ буд. заҳбури калони бараш 3 ва чуқурияш 1.5 метраро асосан мардони колхоз бо калан мекофтанд. зеро ягона экскаваторе ки шуъбаи зироятии раён фиристода буд, 2 рӯз кор карда 9 рӯз боз вайрон мехобид. амаки Ҷамолбек ниҳоят парешонхотир ва рӯҳафтода менамуд. ӯ нисбат ба ҳаррӯза хеле суст кор мекард. дилу бедилон каланд мезаду хоки кандаашро боло партофтан малол буд ва ҳолон ки ҳар каланд хокро ҳар дафъа ба 1.5-2 метр баландӣ бардошта партофтан лозим мешуд. Диловар ҳамин аҳволи амаки Ҷамолбекро ҳис карда, хост ки бо баҳонаи чойҷӯшонӣ ӯро имрӯз аз кори мушкил озод кунад. амаки Ҷамолбек ба таклифи Диловар розӣ нашуд. чойкашонӣ имрӯз навбати Идрис аст, гуфт ӯ. вай аз аввали заҳбурковӣ ягон бор истироҳат накардааст. акҳои Идрис ба ҳар ҳол ҷавонтаранд, гуфт Диловар. ман ҳам ҳанӯз чандон пир нашудаам, додар, ҷавоб дод амаки Ҷамолбек. Диловар аз ҷавоби сарди амаки Ҷамолбек бадтар дилозурда гашта, каланди худро бардошту
аз паҳлӯи Идрис ба заҳбурковӣ даромад. ӯ ҳоло ба як маслиҳатгари сирдону холдон эҳтиёҷи калон ҳис мекард. бисёр мехост, ки Умархон дар наздаш бошаду ба вай арзи ҳол карда маслиҳат пурсад. Нусратхоҷа, ки ғам надорад, ба вай гап задан осон аст, фикр мекард ӯ. Ту ба духтари вай хонадор шав. Вай ба хаёлаш ҳам намеорад, ки имрӯз адолат дар чӣ ҳол аст. баъд аз ҳақорату шаттаҳои аброри гурсӯхта, вай маҷбур аст, ки боз ба таънаву маломати Янгаи Хайригул тоб оварад. Янгаи Хайригул албатта гирья мекунад, аммо адолат ӯро бо чӣ суханҳое таскин медода бошад, балки худаш низ ҳоло ҳамроҳи модараш гириста нишастааст. амаки Ҷамолбек дар чӣ хаёл бошад, боз фикр мекард Диловар. нахот ки раис гуфтагӣ бар ин аз қасди Аброр тарсида, ё ки аз бадном шудани духтараш номус карда аз ин ҷо кӯчида ба ҷои дигар равад. албатта ӯ аз қасди бади Аброр дар оянда андеша мекардагист, зеро ӯ хуб медонад, ки аз дасти Аброр бар ин касони бадзод ҳар кор меояд. дар озодӣ будани Аброр бар ин ҷинояткор хавф дорад. Диловар каландашро ба замин монда нафас рост карду ба сӯи амаки Ҷамолбек як назар партофт. амаки Ҷамолбек ҳоло ба обу арақ ғотида каланд мезаду ҳаросзанон нафас мекашид. вай имрӯз ҳама аламашро аз кор гирифтанист, аз дил гузаронид Диловар. гумони Нусратхоҷа ҳаргиз дуруст нест. ин хел одами меҳнатдӯсту бо ирода ҳар гапро баҳона карда аз колхоз намеравад. Диловар ба хотир овард, ки ҳанӯз навбатчии имрӯзаро барои чой ҷӯшониданаш таъин накардааст. ӯ ба Идрис нигоҳ кард, ки бо ғайрати тавм каланд мезаду аз ҷабинаш арақ мешорид. ин хел коргари хубро аз кор озод кунем, заҳбурро кӣ мековад? хандида аз дил гузаронид Диловар. вале баъд боз фикр кард, ки ҳамин хел коргари нағз ҳам барои каме истироҳату аз нав қувват гирифтан ҳуқуқ дорад. Диловар бо ҳамин мулоҳиза каландашро ба китф гузошта ба назди Идрис омад. акои Идрис, гуфт ӯ, биёед ман дар ҷои шумо кор кунаму шумо имрӯз ба мардум чой тайёр кунед. Идрис аз каландзанӣ боз истода, арақи сару рӯяшро бо як бари ҷома пок карду ба Диловар бо табассум назар духта гуфт: ба ҳоли ман раҳмат омад, додар. Не, гуфт Диловар ҷиддӣ, имрӯз навбати шумо. ин тавр бошад, ман навбатамро ба амаки Ҷамолбек бахшидам. бо тамкин гуфт Идрис, думи мӯйлабашро тоб дода. Диловар низ мӯйлабчаи худро молиду ба хотир овард, ки ришу мӯйлабаш хеле баланд шуданду тарошидан зарур аст. амаки Ҷамолбек нахостанд, гуфт Диловар. набошад ягона касе дигар шавад, ё ин ки худат кун, додар, гуфт Идрис. чойҷӯшонӣ аз дастам намеояд, хандида ҷавоб дод Диловар. метавонӣ, додар, гуфт Идрис. аз қамиши тар бисёртар ҷамъ карда алавгиронӣ сердуд мешавад. ба оби чойҷӯш дуд бисёртар занад, чояш бомаза мешавад. Диловар аз шӯхии Идрис завқ бурда хандиду аз нав рӯҳ гирифта фикру хаёлҳои ғамангези худро як лаҳза фаромӯш кард. хайрият, ки ба бахти мо шумо ҳастед, акои Идрис, гуфт ӯ. набошад дар ин биёбон аз зиқӣ кас нафастанг шуда мемирад. ин хел нагӯй, додар, гуфт Идрис. душманҳо нафастанг шаванд, гургҳо нафастанг шаванд, ману ту ҳоло ҷавонем. Диловар боз ба чанд каси дигар муроҷиат карда гуфт, ки навбатчӣ шаванд. лекин ягонтаи онҳо розӣ нашуданд, чунки шахси навбатдор гӯё дар истироҳат ҳисоб меёфт ва ба ӯ ним рӯзи меҳнат навишта мешуд. ночор худи Диловар имрӯз вазифаи чойҷӯшониро ба гардан гирифт. вай барои алавгиронӣ хасу хошоки бисёре ғон карду
чойҷӯшро аз динабоз холӣ истода дид. Акнун ба вай лозим меомад, ки ба қишлоқ рафта оби соф ёфта биёрад. диловар ба сӯи қишлоқ рафта истода, дилаш дар изтироб буд, ки оё аз дур бошад ҳам адолатро як назар дида метавонад ё не. агар бо вай рӯбарӯ ояд, чӣ мегӯяд? адолат чӣ мегуфта бошад? қишлоқ чунон ором буд, ки гӯё ҳеҷ ҷонзоде набошад, гӯё ҳама ба хоб рафта бошанд. диловар мехост, ки ба хонаи раис рафта аз янгаи зеварой кӯзаву об пурсад, вале ҳоло ба қишлоқ надаромада, лаблаби канал равон шуд, то ки аз дур бошад ҳам ба хонаи амаки Ҷамолбек як нигоҳ карда гузарад, шояд ки адолатро як назар бинад. ӯ аз дур дар лаби канал як сари рӯймолсурхро дида истод. ин кӣ бошад? мабудо ягон зани бегона бошад, ӯро дида чӣ гумон мекунад? агар вай адолат бошад, чӣ боз рафта намонад? диловар гашти худро тезонид. ӯ ҳоло қарор дода буд, ки ҳарчи тезтар ба он рӯймолсурхак наздик шавад. гӯё дили ошиқ ҳис карда буд, ки он ҷо адолат нишастааст. адолат беихтиёр як сар бардошта нигоҳе карду диловарро дида дар ҳаяҷон афтод ва бесаранҷом шуда кӯзаи пуробро бардошта ба хона давидан хост. адолат, аз ман нагурезед, илтиҷо кард диловар. духтар аз дасти кӯза дудаста дошта сари дупо нишасту сар хам карда истод. диловар низ дар рӯ барои ӯ нишаста ба чеҳраи хаставу рангпарида ва шаб қамишҳо харошидаи духтар бо дилсӯзӣ назар дохта гуфт: маро бубахшед, адолат. ба он чӣ ки рӯй дод, ман гунаҳкорам. ман бояд, ки он мактубчаи шуморо чун гавҳараки чашм эҳтиёт мекардам, вале ман ҳаргиз намедонистам, ки шумо ба ман мактуб навиштаед. ҳар чӣ буд гузашт, оҳиста гуфт адолат. дар чашмони вай ашк чарх мезад. диловар дар ҳамин лаҳза ҳис кард, ки ба дили нозук ва зуд озорёбандаи духтар чӣ ҷароҳати сахте расидааст. синаи диловар сахт фушурда шуда, дар гулӯяш чизе дармондагарин шуд. ӯ бо изтироб фикр мекард, ки дили хазини духтарро чӣ гуна таскин диҳад. адолат, гуфт диловар бо нармӣ ва меҳри самимӣ, ман хеле фикр кардам ва ба ин хулоса омадам, ки агар шумо... ӯ оҳиста аз дасти духтар дошта ба чашмонаш нигарист. духтар низ сар бардошта бо чашмони ашколуд ба ҷавон нигоҳе карду шармида боз сар хам кард. дастонаш меларзиданд. тамоми аъзои баданаш оташ бароварда, ду рухсора ва баногӯши ӯ чун гулхан лавваз зада месӯхтанд. худоё, ин чӣ мегуфта бошад? бо ҳаяҷон фикр мекард ӯ. агар шумо розӣ бошед, мо тӯй карда хонадор шавем. бо эҳтироси дил гуфт диловар ва бо илтиҷо дастони духтарро маҳкам фушурда мунтазири ҷавоби ӯ шуд. сари адолат ҳанӯз ҳам хам буд. вай агарчи қалбан интизори ҳамин сухани диловар буд, ҳоло аз зурии ҳаяҷон ва шарму ҳаё сар боло карда ба чеҳраи ҷавон рост нигоҳ карда наметавонист. адолат, боз гуфт диловар бо овози пурнавозиш, ба ман як даҳан розигии шумо дар кор. ман шуморо аз рӯзи аввали диданам аз нигоҳи нахустини шумо дӯст дошта будам ва ҳоло ҳам бо тамоми дилу ҷонам дӯст медорам. ман маҳз барои шумо розӣ шудам, ки дар ин биёбон як умрӣ монда ба ҳама азобу машаққатҳо тоқат кунам. диловар хомӯш монда ба духтар нигоҳ карда истод. адолат мехост, ки диловар боз гап занад, гап задан гирад. вай суханони ӯро аз дилу ҷон гӯш мекард ва худро бениҳоят хушбахт мешумурд. ба вай чунин менамуд, ки диловар айнан гапҳои дили ӯро мегӯяд. адолат ҳам ба диловар айнан худи ҳамин гапҳоро гуфтан мехост.
мехосту вале гуфта наметавонист. ҳоло ки диловар аз гуфтан боз истод, Адолат сар боло карда ба чеҳраи пурҳаяҷони ҷавон нигоҳе карду бо табассум гуфт: гап занед охир. Барои чӣ гап намезанед? Ман мехостам ки акнун аз шумо шунавам, гуфт Диловар. Охир шумо ба гапҳои ман розӣ ҳастед? Ман розӣ, гуфт Адолат ва хандида илова намуд. Магар фаромӯш кардед, ки аввалин шуда ман шуморо ба мулоқот даъват карда будам? бале ҷонам, ман фаромӯш кардам. Ман ки ҳоло бо ту ҳастам, тамоми оламро фаромӯш кардам, бо ҳаяҷон гуфт Диловар. шумо гоҳо маро ҳам фаромӯш мекунед, гила кард Адолат. Не ҷонам, тамоми ақлу ҳуши ман ба шумо, гуфт Диловар. зулфони духтарро бо навозиш сила кард. барои чӣ шумо имрӯз ба кор набаромадед? Пурсид Адолат. имрӯз ман навбатдор, ба мардум бояд ки чой тайёр кунам. Набошад шуморо кофта гаштагистанд? Пурсид духтар. эҳтимол, гуфт Диловар каме саросима шуда ва баъдан пурсид. имшаб баъди моҳ баромадан мебароед? Адолат хандиду сарҷу монда не гуфт. дигар аз гургҳои дупҳо тарсида мондед? Адолат ба аломати тасдиқ сарҷу монда ва гуфт. очаам намемонанд. акнун очаатон шаби дароз шуморо қароволӣ мекунад? ҳардуяшон бо отаям, гуфт Адолат. онҳо аз аброр метарсанд. Диловар ба хотир овард, ки дар миёни онҳо аброр ҳам ҳаст ва ӯро набояд зуд фаромӯш кард. хайр, акнун ман меравам, гуфт. бархост духтар. Диловар оҳиста даст дароз кард, ки аз кукулҳои ӯ дорад. не очаам мебинад, гуфта духтар ва кӯзаи пуробро бардошта ба сӯи хонаашон гурехт. Диловар то ба хона рафта даромадани духтар аз қафои ӯ нигоҳ карда истоду баъд як нафаси чуқур кашид. вай розӣ, вай маро дӯст медорад, гуфта худ ба худ пичироз зада ва дилаш пур аз фараҳ гашта буд. ӯ ҳоло бисёр мехост, ки шодии худро ба касе изҳор кунад. мехост бо овози баланд эълон кунад, ки вай Адолатро ба занӣ мегирад.